салом алайкум ҳамватанони азиз. дар хонаи кӯдакон яъне хонаи ятимон ҳастем. имрӯз аз ҷониби фонди музаффар якчанд кӯмакҳо расонда шуд. ҷиҳози хондан яъне ҷиҳози мактабӣ, инчунин сару либос, мизу курсӣ, рахти хоб тақдим карда шуд. дар ин муассиса 44 нафар ним ятимон ва ятимони кул ба таҳсил фаро гирифта шуданд. муассисаи мазкур дар шаҳраки Обигарм қарор дорад. мардуми дастбахайри ҳамин ноҳия метавонанд кӯмакҳои худро ба ҳамин муассиса мустақиман оварда расонанд.